рағбат чинед. майли судӣ кушода эълон карда мешавад. баррасӣ карда мешавад парвандаи ҷиноятӣ нисбати судшаванда ҷумъазода Самир бо моддаи 212 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. шоҳид Маҳмадов, хоҳишмандем то оғози пурсиш толаи майли судиро тарк намоед. раиси кунанда Абдуллозода Аҳмадҷон Баҳрӣ, котиби маҷлиси судӣ Сафарзода Шоҳсафар, судшаванда ҷумъазода Самир, ҷабрдида Ятимзода Некрӯз, айбдоркунандаи давлатӣ Носирзода Муҳаммад, ҳимоятгар Маҳмадзода Бахтиёр, пристави суд Султонзода Рустам, шоҳид Акрам Маҳмадов. судшаванда ҷумъазода Самир, аз ҷои хезед. суд шахсияти шуморо муайян менамояд. ном, насаб, номи падар. ҷумъазода Самир Султонбек, рӯз, моҳ, соли таваллуд. 21 феврали 1991, ҷои таваллуд. шаҳри Душанбе, миллат, тоҷик, таҳсилот, олӣ, вазъи оилавӣ, оиладор, соҳиби як фарзанд, ҷои кор. ҷои кор бекор, камкам ронандагӣ мекунам. пеш суд шудаед? Нашудам. шумо нусхаи фикри айбдориро гирифтаед? бале, ман нусхаи фикри айбдориро гирифтам. онро дар кадом саҳнаи рӯз гирифтаед? нусхаи фикри айбдориро дар санаи 24 ноябри соли 2016 гирифтам. хоб раҳмат шинед. тарафҳо дар сурати норозӣ будан бо ҳайати суд, котиби маҷлиси судӣ ва прокурор, шумо тибқи талаботҳои моддаи 64, 65 ва 67 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқи изҳори раддия доред. судшаванда ҷумъазода Самир, аз ҷоятон хезед. суд тибқи талаботи моддаи 47 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқҳои шуморо тавзеҳ медиҳад. шумо ҳуқуқ доред дар мурофиаи судӣ вобаста ба айби нисбати шумо эълон гардида нишондод диҳед ё аз нишондод худдорӣ намоед. шумо ҳуқуқ доред дар мурофиаи судӣ бо забони модарӣ ё бо он забоне ки медонед нишондод диҳед. аз хизмати тарҷумон ройгон истифода баред. дар мурофиаи судӣ дархост намоед, далел пешниҳод кунед, бо маълумотҳои парвандаи ҷиноятӣ шинос шавед ва ҳамаи маълумотҳои зарурӣ барои шумо бударо рӯйнавис карда гиред. шумо ҳуқуқ доред дар муҳокимаи судии парванда иштирок намоед, сухани охирин гӯед, аз болои қарори суд дар сурати розанамудан шикоят намоед. судшаванда ҷумъазода Самир, ба шумо ҳуқуқатон тибқи талаботи моддаи 47 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмост? муҳтарам суд, ба ман ҳуқуқам фаҳмост. раҳмат шинед. ҷабрида Ятимзода Некрӯз, суд тибқи талаботи моддаи 42 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқҳои шуморо тавзеҳ медиҳад. шумо ҳуқуқ доред дар мурофиаи судӣ бо забони модарӣ ё бо он забоне ки медонед нишондод диҳед. аз хизмати тарҷумон ройгон истифода баред. дар мурофиаи судӣ дархост намоед, далел пешниҳод кунед, дар муҳокимаи судии парванда иштирок намоед, ҳуқуқ доред бо маводҳои парванда шинос шавед ва маводҳои заруриро рӯйнавис карда гиред. ҳуқуқ доред бо протоколи мавзӯъ шинос шавед ва пас аз шинос шудан дар муддати 5 рӯз эрод биёред. ҳуқуқ доред аз болои қарори суд дар сурати розӣ намудан шикоят намоед. шумо инчунин даъвогари гражданӣ эътироф гардидед. ҳуқуқ доред дар мурофиаи судӣ даъвои худро дастгирӣ кунед ё аз даъвоятон даст кашед ва дигар ҳуқуқе ки қонунгузор муқаррар кард истифода намоед. ҷабрида Ятимзода Некрӯз, ба шумо ҳуқуқатон тибқи талаботи моддаи 42 ва 44 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмост? муҳтарам суд, ба ман ҳуқуқам фаҳмост. хоб раҳмат шинед. суд ба тафтиши судӣ шурӯъ менамояд. тафтиши судӣ аз баёни моҳияти айби эълон гардида дар ҳаққи судшаванда аз тарафи прокурор баён карда мешавад. абдулкарим давлатӣ, марҳамат, фикри айбдорӣ дар ҳаққи судшаванда ҷумъазода Самирро ироа намоед. мақомоти тафтишоти пешакӣ судшаванда ҷумъазода Самирро дар он айбдор донистааст ки санаи 15 сентябри соли 2016 тахминан соати 14:40 ҳангоми идора намудани воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Starex рақами қайди давлатиаш A6123RT01 дар роҳи автомобилгарди кӯчаи А Синои шаҳри Душанбе дар вақти расидан дар рӯ ба рӯи терминали шаҳри Душанбе аз беэҳтиётӣ ва худбоварӣ хатари пеш ба вуҷуд омадаро аз масофаи кифоя буда дида чораҳои имконпазирро барои паст намудани суръат дар дараҷаи боздоштани автомобилаш наандешида пиёдагард ҷабрдида Ятимзода Некрӯзро ки роҳи мошингардро аз тарафи рост ба тарафи чапи роҳ ба қадамзании тез нисбати самти ҳаракати автомошинаи ӯ мегузашт зада аз пой меафтонад ки дар натиҷа ҷабрида Ятимзода Некрӯз ҷароҳати ҷисмонии дараҷаи миёна ба саломатӣ мегирад.
бо ин асос нисбати судшаванда Ҷумазода Самир парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 212 қисми 1 кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне аз ҷониби шахси идоракунандаи автомобил вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ, ки аз беэҳтиётӣ боиси расонидани зарари миёна ба саломатии инсон гардидааст, оғоз карда шудааст. ҳамраҳмат чинен. Судшаванда Ҷумазода Самир, ба шумо оҳамияти фикри айби эълон гардида фаҳмост? бале ба ман айби эълон шуда фаҳмост. оё шумо худро вобаста ба айби эълон шуда гунаҳгор меҳисобед? ман бо айби эълон шуда худамро пурра гунаҳгор меҳисобам. хоб раҳмат шинед. суд фикри тарафҳоро дар хуsuси тартиби таҳқиқи далелҳо мешунавад. Абдуракан Давлатӣ, фикри шумо? муҳтарам суд, тартиби таҳқиқи далелҳо аз пурсиши судшаванда, ҷабрида, шоҳид ва мин баъд эълон кардани маводҳои кор сар карда шавад. раҳмат шинед. Судшаванда Ҷумазода Самир, фикри шумо? муҳтарам суд, ба салоҳияти суд. шинед. ҷабрида Ятимзода Некрус, фикри шумо? муҳтарам суд, ба салоҳияти шумо. шинед. ҳимоятгар, фикри шумо? пешниҳоди прокурорро ба прояги дастгирӣ мекунам. хоб раҳмат шинед. суд фикри тарафҳоро шунида дар ҷояш таъин кард. тартиби таҳқиқи далелҳо аввал аз пурсиши судшаванда Ҷумазода Самир, мин баъд ҷабрида Ятимзода Некрус, баъдан шоҳид Маҳмадов Акрам ва дигар далелҳо ва ҳуҷҷатҳо мавриди таҳқиқ қарор гирифта шаванд. судшаванда Ҷумазода Самир, аз ҷоятон хезед. шумо вобаста ба айби эълон гардида ҳуқуқ доред ки нишондод диҳед ё аз додани нишондод худдорӣ намоед ва бояд огоҳ бошед ки ҳар он чизе ки шумо дар мурофиаи судӣ гап мегӯед, яъне нишондод медиҳед, мумкин аст ки муқобили шумо истифода бурда шавад. шумо барои додани нишондод розӣ ҳастед? муҳтарам суд, бале ман хоҳиши додани нишондодро дорам. хоб марҳамат, вобаста ба ҳолати кор нишондод диҳед. ман дар хатсари 25 ба мошини шахсиям хундаи Старекс мусофир мекашидам. рӯзи 15 сентябр буд. пеши роҳи автовокзал кати бояд мегузаштам. дар ҳамон ҷо ҳамин бача ба роҳи зери заминӣ нарафта, бо ҳам дар гӯшош наушник ба раҳ давида биромад. хай ман имконият набуд ки барвақт тормоз кунам. задам, ҳама каса фуромадем, мусофирон хай ёрдам карданд, ма бачаро бор кардем ба беморхонаи Қараболое ки наздик буд, ба оҷо мо рафтем. дар он ҷо духтури навбатдор буд, рӯйхати дороро ба ман пешниҳод кард. 15 номгӯй чӣ буд, дору буд. агар хато накунам, ба дорухонаи рақами 22 дар он ҷо ҳамаша ман харидорӣ карда ба духтур супоридам. аз болои ин қариб 10 бор хабаргириш рафтем ба беморхона. дурӯғ нагӯ, чӣ хел 10 бор хабаргирӣ? хеле дурӯғ ароз гуфтезам, худ тарафҳо ором, ҷавдида тартиботи мурофиа вайрон накунед. шинед дар ҷоятон. марҳамат, идома диҳед. баъд хай ду бор дига ба хонааш рафтам. баъде ки аз беморхона ҷавоб шуд, ба модари падари ҷавдида бо бахшиш пурсидам. муҳтарам суд, агар хатогӣ ман боша, хатогии ҷавдидам аст. барое ки дар гӯшош наушник раҳам мегузашт. дар соли 2016 суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе вобаста ба вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва истифодаи воситаҳои нақлиёт 43 адад парвандаро мавриди баррасӣ қарор додааст. ҳимоятгар, шумо савол доред ба зери ҳимоятон? бале муҳтарам суд, ман савол дорам. марҳамат. Ҷумазода Самир марҳамат карда ба суд гӯяд ки он зараре ки дар натиҷаи рӯй додани садама ба ҷабрида расонида шудааст, шумо барқарор кардагӣ ҳастед ё не? бале, он хароҷотое ки ҷавдида кардааст, ман пурра барқарор кардам. саволи дигар, ҳамин таъмингари асосии оилатон кӣ ба ҳисоб меравад? таъмингари асосии оила ман мебошам. илова бар ин падару модари пир дорам. аз ҳодисаи рухдода шумо ба худ чӣ хулоса баровардед? ман ба худ хулоса баровардам ки дар оянда кӯшиш кунам ки дар роҳ бодиққат бошам, чунки чунин ҳодисаҳо рух надиҳад. Абдуракан Давлатӣ, шумо савол доред? бале, савол дорам ба судшаванда. хоб, марҳамат. нишондодҳои дар рафти тафтишоти пешакӣ додаатонро тасдиқ мекунед ё не? ҳамашро тасдиқ мекунам. саволи дигар, шумо гуфта метавонед ки он доруҳое ки харидаед ба ҷабрида сарф шудааст ё не? албатта сарф шудааст. ин ҳолатро чӣ хел исбот карда метавонед?
дорое ки ман ҳамаша харидорӣ кардам квитансияҳош дар дарни ҳуҷҷатҳо аст парванда. муҳтарам суд, вобаста ба дорухати пешниҳод намудаи духтури табобаткунандаи ҷабрдида ба мо маълум гашт ки ба ҷабрдида дигар намуди доруҳо истифода бурда шудааст. аммо аз дорухати пешниҳод намудаи судшаванда дар давраи тафтишоти пешакӣ маълум мегардад ки ба судшаванда доруи гурӯҳи метронидазол ки барои касалии хунукии бадани одам истифода бурда мешавад харидорӣ намудааст. ман аз шумо хоҳиш мекунам ки дорухати пешниҳод намудаи духтури табобаткунандаи ҷабрдида ба маводҳои парванда ҳамроҳ карда хоб марҳамат тарафи мо қайд кардам ба мавриди аст ки пеш аз ҳама номгӯи дорухӯрӯҳо дар хабари парванда ҳаст инчунин дар дасти мо ду маълумотнома аст. яке маълумотнома аз тарафи сардухтур сафарзода диловар ва дигар маълумотнома аз тарафи дорухонаи рақами 22 шаҳри душанбе читор ки зерҳимоям дар баромадаш қайд карда гузаштам. қайд кардам ба маврид аст ки тибқи маълумотнома сафарзода диловар иброз намуда истодааст ки дар ҳақиқатан 15 номгӯи доруворҳоро номнавис кардааст ва зерҳимоя ман додааст ва зерҳимоя ман ин доруҳоро овардааст. ва маълумотномаи дигар аз дорухонаи рақами 22 шаҳри душанбе ки дар ҳақиқатан фурӯшанда тасдиқ намуда истодааст ки зерҳимояи ман 15 номгӯи дорувориро дар ҳаҷми 1578 сомонӣ харидорӣ кардааст. муҳтарам суд, хоҳиш мекардам ки ҳамин ду маълумотнома дар қабади парванда займак карда шавад. зерҳимояи ман маълумоти олии тиббӣ надорад, бинобар ин намедонад ки ба ҷабрда кадом намуди доруҳо бояд истифода бурда шавад. дар ҳақиқатан духтур номнавис кард дод зерҳимояи ман гирифт овард ва расонидани ёрии тиббӣ ва кӯмак тибқи талаботи моддаи 60 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ҳолатҳои сабуткунандаи ҷазо ба ҳисоб меравад. тафтишот ҳаматарафа ва объективона гузаронида шудааст ва муайян карда шудааст ки дар табобати ҷабрдида дигар намуди доруҳо истифода бурда шудаанд ки маълумотнома оиди ин ба шумо пешниҳод карда шуд. аммо маълумотномае ки судшаванда пешниҳод кард, рӯйхати дорухате ки судшаванда пешниҳод кард ва доруҳое ки судшаванда харидорӣ намудааст ба куҷо сарф кардааст истифода бурдаанд номаълум мешуд. аммо хоб тарафи мо марҳамат муҳтарам суд, қайд кардам ба маврид аст ки шояд ки аҷобкунандаи давлатӣ аз маводҳои парвандаи ҷиноятӣ пурра огоҳ набошад, зеро ки дар рафти тафтишоти пешакӣ сафарзода диловар яъне духтури навбатдор ки дар ҳамон рӯзи садама ҷабрдаро қабул карда ёрии аввалин дараҷаро расонидааст нишондод додааст. дархост мекунам ки духтури навбатдор сафарзода диловар ба ҳайси шоҳиди иловагӣ ба мурофиаи судӣ даъват карда шуда пурсида шавад. хоб абдулкадир давлатӣ мо дархост шумоя кушода мемонем пас аз тартиби таҳқиқ далелҳо онро баъд муайян мекунем баррасӣ мекунем. хоб раҳмат. суд шахсияти шуморо муайян мекунад. ном насаб номи падар ятимзода некрӯз рӯз моҳ соли таваллуд 18 март соли 1996 ҷои таваллуд ноҳияи ховалин миллат тоҷик таҳсилот олии нокуро вазъи оилавӣ муҷаррад ҷои кор бекор донишҷӯи курсияи донишгоҳи техникии Тоҷикистон пеш суд шудаед. не шумо бо судшаванда ҷумозат самир ки айни ҳол дар толори маҷлиси судӣ ҳозир аст ягон хел муносибат доштед ё доред, яъне шуморо мешинохтед? не ина дуюм бора мебинем байни шумо ғараз хусумат бадбинӣ аст? не вуҷуд надорад ҷабрда тилон некрӯз мо дар мурофиаи судӣ баҳси ҷабрда даъват карда шудед ва уддадор ҳастед ки дар мурофиаи судӣ нишондод диҳед ва бояд огоҳ бошед ки тибқи талаботи моддаи 351 352 кодекси ҷиноятӣ додани нишондоди бар дурӯғ ё сарикаш кардан аз нишондод ҷавобгарии ҷиноятӣ дорад. ҷабрида ятимзод некрӯз ба шумо оқибати додани нишондод фаҳмост? бале муҳтарам дар дастхат имзои худро гузоред. ҷабрида ятимзода некрӯз вобаста ба ҳолати кор нишон додӣ. рӯзи содир гардидани воқеа баъди тамом шудани дарс ман аз донишгоҳ баромадам ва хостам ки аз роҳи мошингар гузашта ба нақлиёти мусофиркашонӣ савор шавам. дар ҳолати гузаштани роҳ
судшаванда ба воситаи нақлиёташ маро зад ва дар натиҷа ман аз ҳуш рафтам. Баъди ба ҳуш омаданам дар беморхонаи қарияи боло фаҳмидам, ки судшаванда маро ба беморхона овардааст. Инашро қабул дорам, аммо агар судшавандаам намеовард, ягон кас дигар маро ҳатман меовард. Муҳим ин ки судшаванда дигар маро аз ҷиҳати табобат нигоҳубин накарда, ҳама доруҳои навиштаи доктор ва ҳаққи табобати ба ман расонидашдаро худам пардохт кардам. Доруро харида будам. Я бургар Судшаванда. Тартиботи мурофиа вайрон накунед. Шинед дар ҷоятон. Муҳтарам субахшиш. Марамат, идомати. Тамом. Тарафҳо вобаста ба нишондоди ҷабрда ятимзод некрӯз шумо ҳуқуқи додани саволҳоро доред. Судшаванда Ҷумъазод Самир шумо савол доред? Савол надорам, муҳтарам. Шинед дар ҷоятон. ҳимоятгар шумо савол доред? бале муҳтарам суд ба ҷабрда савол дорам. хоб марамат. вақти ҳодиса рух дошт шумо дар гӯшотон гӯшмонак доштед? Не, надошт. Ман гӯшмонак истифода накардам. Гӯшмонак дошти. Судшаванда такрор мекунам, бори дигар вайрон кардани тартиботи мурофиавӣ нисбати шумо чораандешӣ карда мешавад. Фаҳмо? Шинед дар ҷоятон. ҷабр дидам. чӣ сабаб шуд ки шумо роҳи зеризаминиро монда ба роҳи мошингар гузаштед? шояд ки бо роҳи зеризаминӣ мегузаштед, чунин ҳодиса рух намедод. нақлиёти мусофиркашонӣ дар ҳаракат буд. Агар мо барои зерзаминӣ мерафтам, успед намекардам, барои аммо аз роҳи мошингар истифода бурдем. баъди он ки шумо аз беморхона баромадед, ҳамин зерҳимояи ман назди шумо омада, аз шумо бахшиш пурсидагӣ ҳаст ё Не, нест? наёмад, дурӯғ мегӯям, ман надидам. ҷабр дидам. агар ҳамин зерҳимояи ман ба шумо зарарро барқарор кунад, шумо аз давояш мегузаред ё не? Ман ба давои ӯ кор надорам, фақат зарари ба ман расонидашдаро ҷуброн кунада халос. вобаста ба телефони шикастаи шумо дар садама шумо ягон хел ҳуҷҷати тасдиқкунандаи нархи ҳамон телефонро доред? Не, надорам, иҷоз надорам. аз 43 адад парвандае ки дар робита ба вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва истифодаи воситаҳои нақлиёт аз тарафи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор гирифтааст ва 32 ададаш ҳукм бароварда шуда 11 адади дигар дар истеҳсолоти суд қатъ гардидааст. пристави суд ба толаи маҷлиси судӣ шоҳид Маҳмад Вакрамро даъват намоед. шоҳид Маҳмад Вакрам, шумо бо судшаванда Ҷумъазод Самир ва ҷавда ятимзод некрӯз ки айни ҳол дар толаи маҷлиси судианд, ягон хел муносибат доштаед ё доред? яъне онҳоро мешиносед? ман на ҷабрида ва на шафиёро пеш аз садама ман ёро ягон вақт намешинохтам. танҳо рӯзи садама шинохтам. байни шумо ғараз хусумат ҳаст? байни ман ин шахсон ягон ғараз хусумат ягон бадбинӣ нест. хоб ин тавр бошад, суд шуморо огоҳ мекунад тибқи талаботи моддаи 351 ва 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон додани нишондоди бар дурӯғ ё саркаш кардан аз нишондод ҷавобгарии ҷиноятӣ дорад. ба шумо оқибати додани нишондод фаҳмост? фаҳмост. хоб ин тавр бошад, дар дастхат имзои худро гузоред. шоҳид Маҳмад Вакрам вобаста ба ҳолати кор нишон додед. рӯзи 15 сентябр ҳамин изгоҳи цирк дар нақлиёти 25 савор шудаму ба кори худам ба чӣ мерафтам? ба Қараболо. тарафи Қараболо кори худам қатъ мерафтам, ки вақте ки дар автовокзал расидем, як иногони ҷабрида пеш мошин биромаду шофёр зада киштамо. Абдулкан Давлатӣ, шумо савол доред? савол дорам. хуб, марамат. шоҳид шумо нишондоди дар ҳафти тафтишоти пешакӣ додаатонро тасдиқ мекунед ё не? бале тасдиқ. ҷабрдида ятимзод некрӯз, шумо савол доред? манам суд ба шоҳид савол надорам. хоб, раҳмат шинем. Судшаванда Ҷумъазод Самир, шумо савол доред? ба шоҳид савол надорам. хоб, раҳмат шинем. ҳимоятгар, шумо савол доред? бале муҳтарам суд, бо мақсади муайян кардани баъзе ҳолатҳо савол дорам. хоб, марамат. шоҳид, шумо бевосита
ҳамун рӯзи ҳодиса иштирок доште. шумо ба суд гуфта метавонед ки ҳамин ҷабрда дар гӯшҳош ягон гӯшмонак дошт ё надошт? бале ҷавоб гуфта метавонам ки ҳамун рӯзи садама вақте ки ҳамин ҷабрдидар ҳамин мошин зад, вақте ки фур омадем мо гуфтем ки хай больница ёрдамаш кинем, мисол шофёр больницаш барад. вақте фур омадем ёрдам кардем, дар гӯшош дар ҳақиқатан наушник буд. дурӯғ мегӯям, ман наушник истифода набурда будам. ҷавдида такрор мекунам, бори дигар вайрон кардани тартиботи мурофиавӣ нисбати шумо чораандешӣ карда мешавад. фаҳмо? шинед дар ҷоятон. шоҳид, шумо гуфта метавонед ки ҳамин зерҳимояи ман ҳангоми рӯх додани ҳодиса ба ҷабрдар ёрии тиббӣ ва кӯмак расондагӣ ҳаст ё нест? бале вақте ки ҷабрдидараш зад, мо гирифтем қатъи ҳамаи пассажироша фур овард. ба ман худам тоқат дар ҳаминҷа қатъи ҳамин шофёр ёрдам кардам, то больницаро бурдум, больницада фур овардем, баъд айвай дига ман намедонам ки чӣ кор кардам накардам. шоҳид гузашта дар торғаи маҷлис суд шинед. вобаста ба дархости шифои абдукан давлатӣ бояд қайд кард ки тибқи маълумотноমাи маркази саломатии шаҳри душанбе шоҳид Сафарзод Диловар дар санаи 1 январи соли 2017 бинобар сактаи дил фавтида аст. ва аз ҳамин хотир қонеъ кардани дархости шифои шумо имконнопазир аст. аммо суд нишондоди шоҳид Сафарзод Диловарро ки дар вақти тафсироти судӣ дода буд эълон менамояд. санаи 3 октябри соли 2016 варақаи кории 4547 вобаста ба ҳолати кор чунин нишон доданиам ки рӯзи 15 сентябри соли 2016 тахминан соатҳои 15:00 ҷумъазода Самир бо ҳамроҳи якчанд нафар шахсон ҷабрдаи Эртимзод Некрӯзро ба беморхонаи Қарияи Боло дар ҳолати беҳушӣ оварданд. ман ки духтури навбатдор будам, беморро қабул карда ба ронанда ҷумъазода Самир дорухат навиштам. ӯ 1-2 ададашро оварду дигар ман ӯро надидам. баъд ман ҷабрдаи Эртимзод Некрӯзро ба назди духтури осебшинос равон намудам. дигар вобаста ба ҳолати кор маълумот надорам. савол: шумо кадом намуд доруҳоро барои ҷабрдаи Эртимзод Некрӯз навиштаед? ҷавоб: ман ҳамчун духтури навбатдор доруи барои кӯмаки аввалини бемори ҷароҳатдида навиштам ки ба он ҳамчун доруи зидди дард баралгин навиштаанд. дигар ба чунин бемор дору навишта намешавад, чунки ба вай ҳолати хоб лозим аст. савол: шумо дар дорухат 15 номгӯ аз ҷумла доруи метронидазол навиштаед. онро барои чӣ навиштаед? ҷавоб: вобаста ба ҳолати кор ман маълумот надорам, чунки ман ба ҷумъазода Самир тавсия додам ки танҳо баралгин биёрад, баъд дигар доруҳоро баъди ҷарроҳӣ овардан мумкин аст. протокол аз сухани ман навишта шудааст. абдукан давлатӣ вобаста ба нишондоди эълон намудаи шоҳид Сафарзод Диловар савол доред? муҳтарам суд, моҳияти нишондод ба ман фаҳмост, вобаста ба ин савол надорам. хоб раҳмат. шумо ҷабрдаи Эртимзод Некрӯз нишондоди эълон намудаи шоҳид Сафарзод Диловарро тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. судшаванда ҷумъазода Самир, шумо нишондоди эълон намудаи шоҳид Сафарзод Диловарро тасдиқ мекунед? нишондоди ин духтурро қисман тасдиқ мекунам. хоб, дар кадом қисмат тасдиқ мекунед ва дар кадом қисмат тасдиқ намекунед? 15 номгӯи дору ман харида будам. ман ҳайронам ки 13 номгӯи дигар дору куҷо рафта бошад. хоб, ман тарафи ҳимоя савол доред? муҳтарам суд, ба зерҳимоям бале савол дорам. баъди шунидани нишондоди духтур Сафарзода Диловар як-ду савол пайдо шуд, мехостам ба зерҳимоям савол биёрам. хоб, марҳамат. ҳамин нишондодҳои ҳамин духтур шумо бохабар буден? оё мақоми тафтишоти пешакӣ шуморо бо ҳамин нишондод шинос карда буд ё не? муфаттиш вақте ба ман ҳуҷҷатҳоро барои имзо пешниҳод кард, ман шинос набудам ва гуфта ки имзо кун. пеш аз имзо кардан бо ман пурсидам ки ба ман адвокат лозим, ман бояд адвокат гирам. бо ҳам ба ман ҳуҷҷатҳои дасткашӣ аз адвокатро пешниҳод кард, ман ҳам ба ӯ имзо мондам. барои ҳамин ман бехабар будам. мара муфаттиш гуфт ки ин кори ҳалшавандаe ба судам намеравад, ман дига нафаҳмидам. аз ин бармеояд дар давраи тафтишоти пешакӣ шумо адвокат надоштед? не, надоштам. муҳтарам суд, ба зерҳимояи ман дигар савол надорам. қайд кардам ба маврид аст ки тибқи талаботи моддаи 92 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон
ёрии ҳуқуқӣ дар тамоми марҳилаҳои тафтишот ва мурофиаи судӣ кафолат дода мешавад. аммо чӣ тавре ки маълум гашт, ин камбудӣ аз тарафи мақомоти тафтишоти пешакӣ аст ки зерҳимояи маро бо ҳуқуқи ҳимоят таъмин накардааст. ҳоло ки тибқи талаботи моддаи 12 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston муфаттиш вазифадор буд ки ӯро таъмин мекард. ҳангоми қабул кардани қарор ба ҳамин ҳолатҳо диққат дода мешуд. суд тафтиш судиро хотимаяфта эълон карда ба музокираи судӣ шурӯъ менамояд. дар музокираи судӣ тарафҳо шумо бояд баромади худро ба он далелҳое ки дар рафти тафтиши судӣ мавриди таҳқиқ қарор гирифтаанд асоснок намоед. ҳоло тартиби пайдарҳамии баромадҳо дар музокираи судӣ муайян карда мешавад. адвокати давлатӣ, фикри шумо? тартиби пайдарҳамии баромадҳо аз баромади айбдоркунандаи давлатӣ ҷабрдида ва тарафи ҳимоя сар карда шуд. хоб раҳмат шинед. ҷабрдида, фикри шумо? Сарам суд ба салоҳияти шумо. хоб раҳмат шинед. ҳимоятгар, фикри шумо? пешниҳоди прокурорро дастгирӣ мекунад. хоб раҳмат шинед. суд фикри тарафҳо дар хусуси пайдарҳамии баромадҳо дар музокираи судӣ шунида дар ҷояш таъин кард. дар музокираи судӣ аввал баромади айбдоркунандаи давлатӣ прокурор Носирзода Муҳаммад, баъдан ҷабрдида Эътимодзода Некрӯз ва сипас ҳимоятгар Маҳмадзода Бахтиёр шунида мешавад. айбдоркунандаи давлатӣ, марҳамат, баромади шумо. имрӯз мо бо шумо парвандаи ҷиноятиро нисбати судшаванда Ҷумъазода Самир бо моддаи 212 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ намуда ба итмом расондем. дар мурофиаи судӣ ҳамаи ҳолатҳо барои парвандаи ҷиноятӣ мазкур аҳамият дошта пурра ва ҳаматарафа мавриди таҳқиқ қарор гирифтанд. хоҳишмандам ки судшаванда Ҷумъазода Самир бо моддаи 212 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шавад. ҳолате ки ҷазои судшаванда Ҷумъазода Самирро тибқи талаботи моддаи 61 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон сабук мекунад, ин бори аввал содир кардани ҷиноят ба гуноҳи худ иқрор будан мебошад. гарчанде дар кирдори ӯ ҳолатҳои вазнинкунандаи ҷазо тибқи талаботи моддаи 62 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд набошад ҳам, аммо тавре дар мурофиаи судӣ муайян гардид ки ҷабрдида Ятимзода Некрӯз аз ӯ норозӣ буда ва зарари ба ҷабрдида расонидашуда то ҳол барқарор накарда ва суд дорухати дурӯғ ки гӯё барои ҷабрдида Ятимзода Некрӯз харҷ кардааст пешниҳод намуда дар мурофиаи судӣ дағалона муносибат менамояд ки аз дарк накардани ӯ ҷинояти содиршудаашро нишон медиҳад. аз ин лиҳоз хоҳишмандам ба судшаванда Ҷумъазода Самир ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 1 солу 6 моҳ бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳии сукунат таъин карда шуда, чораи пешгирии забонхат барои тарк накардан аз маҳалли истиқомат тағйир дода аз толори суд ба ҳабс гирифта шавад. вобаста ба ҷазои иловагӣ нисбати ӯ маҳрум сохтан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 2 сол таъин карда шавад. раҳмат ба диққататон. хоб раҳмат шинед. ҷабрдида Эътимодзода Некрӯз, баромади шумо. Муҳтарам суд, ман ба ҷазои судшаванда кор надорам. Фақат зарари ба ман расонида шуда ҷуброн кунам. раҳмат шинед. ҳимоятгар, баромади шумо. муҳтарам суд, муҳтарам иштирокчиёни мурофиаи судӣ, қайд кардан ба маврид аст ки зерҳимояи ман Ҷумъазода Самир чӣ дар давраи тафтишоти пешакӣ ва чӣ дар рафти мурофиаи судӣ нишондодҳои худихорӣ дода аз кирдори содир кардааш сидқан пушаймон мебошад ва дар ошкор намудани ҷиноят фаъолона иштирок намудааст. инчунин қайд кардан ба маврид аст ки айбдоркунандаи давлатӣ дар баромади худ қайд кардааст ки нисбати зерҳимояи ман Ҷумъазода Самир ҷазои ҳабсӣ яъне маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 1 солу 6 моҳ дода шавад. ҳолон ки дар санксияи моддаи мазкур ба сифати ҷазои алтернативӣ пеш аз ҳама ҷазои ҷаримаҳои пешбинӣ карда шудааст ки имрӯз зерҳимояи ман тайёр аст ки маблағи ҷаримаро пардохт намояд. бинобар ин қайд кардан ба маврид аст ки тибқи талаботи моддаи 61 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаракатҳои зерҳимояи ман тамоми ҳолатҳои сабуkkунандаи ҷазо пешбинӣ шудааст, яъне бори аввал содир намудани ҷиноят, ба гуноҳи худ иқрор будан, сидқан пушаймон будан, инчунин дар тарбияш доштани фарзанди ноболиғ ки ин ҳолатро муҳтарам айбдоркунандаи давлатӣ дар баромади худ қайд накарданд. бинобар ин тамоми ҳолатҳои сабуkkунандаро ба назар гирифта аз шумо муҳтарам суд хоҳиш мекардем ки тибқи талаботи қисми 2 моддаи 46 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мақсади ҷазо низ ин барқарор намудани адолати иҷтимоӣ, тарбия, ислоҳи маҳкумшудагон ва инчунин пешбинии ҷиноятҳои нав мебошад.
бинобар ин аз шумо эҳтимолан хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми таъйин намудани ҷазо нисбати зерҳимояи ман ҷумазода самӣ тамоми ҳолатҳои сабуkkунанда ба назар гирифта шуда ба ӯ ҷазои ғайриҳабсӣ яъне ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 100 нишондиҳанда баробар ба 5000 сомонии ҷарима таъин карда шуд. рамашин тарафҳо вобаста ба баромади якдигар шумо ҳуқуқи луқмапартоӣ доред. адвокати давлатӣ шумо луқмапартоӣ доред? дорам суд бале луқмапартоӣ дорам. о марамад тарафи ҳимоя дар баромади худ дар бораи он қайд карданд ки гӯё зарари расонида шуда ба ҷабрдида пурра барқарор шудааст, лекин дар мурофиаи судӣ исбот карда шуд ки зарари расонида шудаи судшаванда ба ҷабрдида барқарор нашудааст. о марамад ҷабрдида ятимзод некрӯз шумо луқмапартоӣ доред? муҳтарам суд луқмапартоӣ надорам. о рамашин ҳимоятгар шумо луқмапартоӣ доред? бале муҳтарам суд ман луқмапартоӣ дорам. о марамад чӣ тавр ки докторандаи давлатӣ қайд карданд ки гӯё ки зарар ба ҷабрдида барқарор карда нашудааст, ҳоло ки дар рафти мурофиаи судӣ пурра маълум гашт ки зерҳимояи ман ҷумазода самир пурра тайёр аст ки зарари ба ҷабрдида расонидаашро барқарор намояд. худи ҷабрдида имрӯз наметавонад гуфта ки зараре ки ба ӯ расидааст чанд пулро дар бар мегирад. иншо илова кардани ҳастанд ки тамоми хеш табори зерҳимояи ман ҷумазода самир дар ҳамин ҷо ҳузур доранд, тайёр ҳастанд ки он маблағҳое ки ҷабрдида талаб дорад пардохт намояд. инчунин ҳуқуқ дорад тариқи умумӣ муроҷиат кард ба суд. хуб рамад музокираи суди хотимаёфта эълон гардида суд сухани охирини судшаванда ҷумазод самирро мешунавад. судшаванда ҷумазод самир сухани охирини шумо. марамад шаванда муҳтарам суд аз шумо хоҳиш менамоям ки нисбати ман ҷазои сабук дода шавад. чихеле ки прокурор қайд кард ки ба ман ҷазои ҳабс дода шавад. муҳтарам суд ҳамира гуфтаниём ки дар хона ман падару модари пир дорам, як фарзанд дорам. муҳтарам суд ҳамира ба инобат гирем, илтимос мекунам. суд сухани охирини судшаванда ҷумазод самирро шунида барои қабули қарор ба хонаи машваратӣ медарояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 212 вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва истифодаи воситаҳои нақлиёт аз ҷониби шахси идоракунандаи автомобил ё дигар воситаи нақлиёти механикӣ вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ё истифодаи воситаи нақлиёт ки аз беэҳтиётӣ боиси расонидани зарари миёна ба саломатии инсон гаштааст бо ҷарима ба андозаи аз 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 3 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё бидуни он ҷазо дода мешавад. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. эълон карда мешавад ҳукм аз номи ҷумҳурии тоҷикистон 5 феврали соли 2017 шаҳри душанбе суди ноҳияи синои шаҳри душанбе дар раисикунанда абдуллозода аҳмадҷон баҳрӣ бо котиби сафарзод шоҳсафар бо иштироки адвокати давлатӣ носирзода муҳаммадҷон ҳимоятгар маҳмадзода бахтиёр дар маҷлиси ошкории судӣ дар бинои суди ноҳия парвандаи ҷиноятӣ нисбати ҷумазод самир санаи таваллудаш 21 феврали соли 1991 зода ва сокини шаҳри душанбе кӯчаи раҳмон набиев гузаргоҳи 1 хонаи 11 миллаташ тоҷик таҳсилоташ олӣ оиладор муваққатан бекор пеш суд нашудааст бо моддаи 212 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистонро баррасӣ намуда бо назардошти ҳолатҳои зикр гардида ва бо дастраси моддаҳои 133 310 332 333 334 335 338 339 347 348 ва 350 кодекси муофиқи ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон суд ҳукм кард ҷумазода самир дар соди намудани ҷинояти дар моддаи 212 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ гардида гунаҳгор дониста шавад. ба ҷумазода самир ҷазои ҷарима ба андозаи 100 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 5000 сомонӣ бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи идоракунӣ воситаи нақлиёт ба муҳлати 1 сол таъин карда шавад. даъвои гражданӣ ҷабрдида ятимзода некрӯз бинобар аниқ намудани зарари ба вай расонида шуда бебаррасӣ монанда шавад. далели шаҳӣ як адад ҳуҷҷати ронандагии маҳкумшуда ҷумазода самир таҳти силсилаи АА 0023 331 ки аз тарафи раёсати бозарчии давлатии автомобилии вазорати кори дохилӣ
ҷумташон дар шаҳри душанбе дар санаи 19 апрели соли 2014 дода шуда бо лифофа дар парванда ҳамроҳ карда шудааст. Пас аз эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд барои иҷро ба риёсати бозарсии давлатии автомобили вазорати кори дохилии ҷумҳурии ирсол карда шавад. тарафҳо метавонанд аз болои ҳукм дар муддати 10 шабона рӯз аз лаҳзаи эълони он тавассути ҳамин суд ба суди маҳкамаи кассатсионии шаҳри душанбе шикоят ё эътирози кассатсионӣ оваранд. раискунанда судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе абдуллозода аҳмадҷон баҳрӣ имзо. марҳамат шинед. ҷумозод самир аҷоятон хезед. ба шумо моҳияти ҳукм фаҳмост? муҳтарам суд ба ман мазмуни ҳукм фаҳмост. адвокат давлатӣ ба шумо мазмуни ҳукм фаҳмост? муҳтарам суд ба ман мазмун ва моҳияти ҳукм фаҳмост. шинед. ҷабрдида ба шумо мазмуни ҳукм фаҳмост? муҳтарам суд ба ман мазмуни ҳукм фаҳмост. шинед. ҳимоятгар ба шумо фаҳмост? бале муҳтарам суд ба ман мазмуни ҳукм фаҳмост. хоб шинед. маҷлиси суди пӯшида эълон карда мешавад.